тамошобинони азиз, манзури шумост барномаи аз сомонаи телевизиони Баҳористон. Дар намоиши имрӯза низ мо шуморо аз навигариҳои шабака хабардор намуда ба дархосту мактубҳои шумо ҷавоб мегӯем. Чун айни замон таътили тобистон аст, шабакаи мо кӯшиш менамояд то беҳтарин барномаву намоишҳо ва филмҳои тасвирию ҳунариро пешкаши тамошобинон гардонад. Бояд гуфт, дар давоми ҳафтаи гузашта ба почтаи электронии мо якчанд мактубу дархостҳо ирсол шуданд, ки айни замон як онҳоро аз назар мегузаронем. мактубе ки айни замон дар даст дорем аз номи Фаридун Азизов омадааст, ки чунин аст. салом ба кормандони шабакаи Баҳористон. Бинандаи ҳамешагии шабакаи шумо мебошам. хусусан мухлиси шоу барномаи озмунии Парвин. Мехостам фаҳмам, ки кадом нафарон аз даври аввал ба даври дуюм гузаштаанд. озмуни телевизионии Парвин аз соли 2015 то ин ҷониб роҳандозӣ мегардад. шоу барномаи озмунии Парвин дар соли 2020 аз аввали сол оғоз гардида беҳтарин ҳунармандони наврасу ҷавонро аз тамоми гӯшаву канори ҷумҳурӣ интихоб намуда ба даври якуми озмун даъват намуданд. то имрӯз 5 намоиши даври аввал пешкаши мову шумо гардид. ҳамчунин ҳафтаи гузашта намоиши шашуми даври аввал сабт гардид ва айни замон намоиши мазкур омодаи танзим аст. даври шумо медонед, доварон ба ҳар як иштирокчӣ дар алоҳидагӣ баҳои худро мегузоранд. ҳамчунин номи ҳар як иштирокчиро мо дар рӯйхати овоздиҳӣ, ки дар сомонаи мо tvb.tj мавҷуд аст, ҷо намудаем. масъулини ин лоиҳа ба мо гуфтанд, дар назар аст, ки даври аввал бо пешниҳоди 12 намоиш ба анҷом расад ва пас аз ин беҳтаринҳо интихоб шуда ба даври дуюм роҳ меёбанд. намоишамонро давом медиҳем. ба маълумоти шумо мерасонем, ки вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо шабакаи Баҳористон озмуни навро таҳти унвони тозагӣ гарави саломатӣ эълон менамояд. рӯзҳои таътилро мехоҳед бо самар гузаронед? мехоҳед аз маҳорати шумо дигар ҳамсолонатон огаҳ шаванд? пас шитобед. вазорати маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо муассисаи давлатии телевизиони Баҳористон ба хотири самаранок истифода бурдани вақти таътил, таҳкими мубориза бар зидди бемориҳои сироятӣ, баланд бардоштани маърифати хонандагон вобаста ба гигиенаи шахсӣ ва нишондиҳандаҳои санитарӣ, озмуни телевизионии фосилавиро таҳти унвони тозагӣ гарави саломатӣ эълон мекунад. дар озмун кӯдакону наврасони аз 6 то 18 сола имкони ширкат варзиданро доранд. озмун дар 4 бахш: расми беҳтарин, мактуби беҳтарин, таманиёти беҳтарин, муроҷиати видеоӣ ва видеоролики беҳтарин сурат мегирад. ҳамаи корҳо тавассути почтаи электроние, ки дар навор мебинед, ба тавассути вайбер ё имо бо рақами 988 57 52 59 қабул карда мешавад. дар ҳар як кори эҷод шуда чунин қайдҳо гузошта мешаванд: ному насаб, сину сол, мактаб, ноҳия, шаҳр, рақами телефон ва почтаи электронӣ. ғолибро тӯҳфаҳои арзанда интизор аст. муҳлати пешниҳоди мавод аз 25 июн то 15 июл мебошад. маълумоти иловагиро метавонед бо телефонҳои 227 9278 ё 221 9574 дастрас намоед. бинандагони азиз, тавре дар боло зикр намудем, ба мо на танҳо доир ба ин ё он барнома савол медиҳанд, ҳамчунин филмҳои ҳунарию тасвириро дархост менамоянд. дархости тамошобинон нисбат ба филмҳои дубляжшуда зиёд аст. аз ин рӯ масъулини идораи дубляж ҳамеша кӯшиш менамоянд то беҳтарин филмҳои тасвирию ҳунариро бо забони тоҷикӣ дубляж намуда пешкаши мову шумо гардонанд. айни замон идораи дубляжи шабакаи Баҳористон филми ҳунарии Харгушак Питер ва силсила филми тасвирии Замбӯрча Майяро бо забони тоҷикӣ дубляж карда истодааст. бояд гуфт, ин филми ҳунарии Харгушак Питер ва силсила филми тасвирии Замбӯрча Майяро якчанд маротиба тариқи шабакаи мо нишон дода буданд ва маҳз бо дархости бинандагон филмҳои мазкур ба идораи дубляж пешниҳод шуданд. бо омода ва пурра дубляж шудани филмҳои дар боло зикр шуда, рӯзи пахши онҳоро мо ба шумо тариқи роликҳои махсус хабардор хоҳем кард. дар охири намоиш гуфтанем, ки ҳамарӯза аз шабакаи мо ролику намоишҳои махсус оид ба тозагӣ ва риоя намудани гигиенаи шахсӣ пахш мегардад. боварӣ дорем, ки шумо онҳоро тамошо карда аз маслиҳатҳои пешниҳодшуда ҳатман истифода мебаред. то намоишҳои оянда, хайр!